аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Ҳарос. ҳикоя. идома. ман ба айвон баромадам. дар сарам мурғак медамид ва аз изтироб хунук мехӯрдам. итминон доштам ки байни мо як суҳбати хушку холӣ сурат хоҳад гирифт ва бо ҳам ҳеҷ чизи муҳим гуфтан нахоҳем тавонист. аммо бояд ҳодисае дар ин шаб ҳатман рух медод ки дар бораи он ҳатто орзу кардан наметавонистам. ҳатман дар ҳамин шаб ё ки ҳеҷ гоҳ. чӣ ҳавои хубе, гуфтам бо садои баланд. барои ман қатъан фарқе намекунад, шунидам посухашро. ман ба меҳмонхона даромадам. Мария Сергеевна ҳамоно дар назди оташдони деворӣ меистод. дастонаш сӯи пушт, дар чӣ бобе андешида, назар ба гӯшае андохта буд. чиро қатъан фарқе надоштааст барои шумо? пурсидам ман. барои он ки дилам танг шудааст. шумо фақат аз набудани дӯстатон ба танг меоед, аммо ман мудом дилтангам. зимнан ин барои шумо аҷобате ҳам надорад. ман дар бари роял нишаста чанд оҳангеро навохтам, дар интизори он ки ӯ чӣ хоҳад гуфт. шумо лутфан таоруф накунед, гуфту. бо ошуфтагӣ ба ман нигариста ва зоҳиран наздик буд ки аз ғусса бигиряд. агар хобатон гирифтааст, биравед. дар фикри он набошед ки шумо дӯсти Дмитрий Петрович ҳастеду ночоред ки ҳамроҳи завҷаи ӯ дилтанг нишинед. ман ҳеҷ фидокорӣ намехоҳам, лутфан биравед. ман албатта нарафтам. ӯ ба айвон баромад, аммо ман ҳамчунон дар меҳмонхона мондам ва чанд лаҳза нотаҳоро варақ гардондам. он гоҳ ман низ берун баромадам. ҳарду баробари ҳам дар сояи парда меистодем. зери поямон пиллае оканда аз нури моҳ буд. сояҳои сиёҳи дарахтон дар боғчаи гулҳову реги зарди гулгашт қад кашида буданд. ман низ бояд пагоҳ биравам, гуфтамаш. албатта, агар шавҳарам дар хона набошад, шумо набояд ин ҷо бимонед. бо тамасхур ғурунгид ӯ. тасаввур мекунам, агар шумо ошиқи ман мебудед, чӣ бадбахтие буд бароятон. ҳоло сабр кунед, ягон вақт пушти гардани шумо хоҳам афтид ва он гоҳ хоҳам дид ки бо чӣ ваҳшате аз ман фирор мекунед. аҷиб аст ин. калому чеҳраи рангпаридааш пуралам буданд, аммо дар чашмонаш ҷунуни ишқу шаҳват ҷӯш мезад. ман акнун ба ин махлуқи зебо ҳамчун бисоти худӣ менигаристам ва ин лаҳза бори нахуст пай бурдам ки ӯро абрувони стилоӣ, абрувони беназире ки қаблан ҳеҷ гоҳ надида будам. ва андешаи он ки ман ҳоло ӯро ба худам метавонам ҷазб кунам, навозиш кунам, панҷа ба мӯйҳои зебояш занам, чунон бароям эҷобангез намуд ки ман лабханде задаму чашмонамро пӯшидам. акнун вақти хоб шуд. шаб ба хайр, гуфту. ман шаби хайре намехоҳам, гуфтам ва хандон ба дунболаш ба меҳмонхона рафтам. ман лаънат мехонам имшабро, агар ба хайру оромиш бошад. дасташро фишурда то дами даргу селаш намуда аз чеҳрааш пай бурдам ки ӯ маро дарк мекунад ва шод аст ки ман низ ӯро дарк мекунам. ман ба ҳуҷраи худ рафтам. дар рӯи мизи ман назди китобҳо кӯлоҳи Дмитрий Петрович мехобид ва он дӯстии манро бо ӯ хотирнишон мекард. ба дастам асо гирифтам ва ба боғ баромадам. ин ҷо акнун туман фаромада буд ва ҳамон шабаҳҳои баланду борик ки пештар дар дарьё дида будам, наздики дарахтону буттаҳо онҳоро ба оғӯш гирифта саргардон буданд. ҳайф ки наметавонистам бо онҳо суҳбат кунам. дар ин ҳавои басофи беназир ҳар барге, ҳар қатраи шабнаме сареҳ ба чашм намудор буданд. инҳо ҳама хомӯшонаву хобу хоболуд сӯи ман лабханд мезаданд. ман аз пеши нимкатҳои сабз гузашта суханҳоеро аз кадом як намоишномаи Шекспир ба ёд овардам. чӣ ширин хуфтаанд бар нишемангоҳҳо шӯълаҳои маҳтоб. дар боғ пуштае буд. фарози он рафтаму нишастам. маро як эҳсоси дилангез фаро гирифта буд. зоҳиран медонистам ки ҳоло андоми муҷаллали ӯро оғӯш ва ба ҷони худ танг мегирам. абрувони тиллояшро мебусам ва дилам мехост ки ба ин бовар накунам. ба шуру шаъф оям ва ҳайфам меомад ки ӯ маро кам азият карду ба ин зудӣ инони ихтиёр аз даст дод. ин дам
ғайри интизор садои қадамонии ваздине ба гӯш мерасад. дар раҳрави боғ як марди миёнақад пайдо шуд ва дарҳол ӯро шинохтам. Чиҳил шаҳид. ӯ ба нимкат нишасту оҳе кашид аз қаъри дил. Он гоҳ 3 бор салиб кашиду сипас дароз кашид. пас аз лаҳзае аз ҷо бархест ва ба паҳлӯи дигар хобид. курпашаҳову рутубати шабонгоҳ хоби ӯро халал мерасонданд. ин ҳам зиндагӣ, мегуфту, зиндагии бадбахтонаву талх. ба андоми наҳифу хамзадаи ӯ нигариста ва бо садои гирифта оҳи сангин кашиданҳои ӯро шунида, боз як сарнавишти ноҷуру талхи марде ба ёдам омад, ки имрӯз бо камоли садоқат ба ман арзи дил карда буд ва дар айни ин ҳузуру ҳаловата маро ба ваҳшату ҳарос печонд. ман аз пушта фуруд омадам ва раҳсипори хона шудам. зиндагӣ ба пиндори ӯ мудҳиш аст, андешидам ман. пас пойбанди таоруфу такаллуфи он машав. бишикан онро, ки пеш аз он ки вай туро пахш накардааст, бигир ҳар чиро ки метавон аз он ғасб кард. Мария Сергеевна дар айвон истода буд. ман бесадо ӯро ба оғӯш гирифтам ва ҳарисона абрӯву рӯи гарданашро бусидан гирифтам. ӯ дар ҳуҷраам мегуфт, ки кайҳост маро дӯст медорад. беш аз 1 сол аст. ба ман савганди муҳаббат мехӯрд, мегирист, хоҳиш мекард, ки ӯро ҳамроҳи худ бибарам. ман низ ҳардам ӯро назди тиреза меовардам, то дар нури маҳтоб чеҳраашро тамошо кунам. ӯ ба назарам як хоби ширин менамуд. аҷӯлона ӯро сахт ба оғӯш мекашидам, то боварам ояд, ки ин на хоб аст, балки бедорист. муддатҳо буд, ки чунин шодиву шӯрро надида будам. аммо ба ҳар ҳол дар дуриҳои умқи дилам як гуна хиҷолат эҳсос мешуд ва аз ин нороҳат будам. ва зоҳиран дӯстдории ӯ низ нисбат ба ман ногувору ғамангез буд, ба мисли рафоқате ки бо Дмитрий Петрович доштам. ин як муҳаббати бузургу ҷиддие бо ашку савганд буд. аммо ман роғиби он будам, ки дар миёна ҳеҷ чизи ҷиддӣ набошад, на ашку, на адои савганду, на гуфтори азоянд. бигзор ки ин шаби маҳтобӣ дар зиндагии мо мисли озарахше бошаду дурахшону зудгузар ва кофӣ. соати 3 расо ӯ аз пеши ман берун омад ва вақте ман дар бари дар истода аз пайи ӯ назора мекардам, дар интиҳои долон ногаҳон Дмитрий Петрович пайдо шуд. зан бо дидани шавҳараш таконе хӯрд ва дар ҳоле ки дар тамоми вуҷудаш нафрати ҳувайдо буд, ба ӯ роҳ дод. аммо шавҳар як тарз лабханди аҷиб зад, сулфид ва ба ҳуҷраи ман даромад. кӯлоҳамро фаромӯш кардам инҷо дирӯз, гуфт ӯ ба ман нигоҳ накарда. кӯлоҳро пайдо карду бо 2 даст ба сар гузошт. сипас ба чеҳраи шармсору ба кафшҳои ман нигариста бо овози на ба худи ӯ монанд, балки як гуна аҷоибу хаста гуфт: эҳтимол аз қазо будааст, ки ман бояд ба чизе сарфам наравам. агар шумо ба фаҳми чизе биравед, он гоҳ муборакатон бошад. чашмонам сиёҳӣ мезананд. ва сулфакунон аз дар берун шуд. баъд аз тиреза дидам, ки дар пеши сарои асп ӯ худ аспҳоро афзор мебаст, дастонаш меларзиданд, ӯ шитоб мекарду ба хона менигарист. эҳтимолан эҳсоси ваҳшате мекард. он гоҳ ба аробаи дучарха нишаст ва бо қиёфаи басо аҷоиб, ки зоҳиран ба як шахси аз таъқиб ваҳшатзадаи рӯ мемонд, тозиёна ба аспҳо зад. пас аз фурсате ман низ рафтам. офтоб акнун рух намуда буд ва тумани дишаба коҳилона ба пуштаву буттаҳо печида буд. чиҳил шаҳид, ки кайҳо фурсат ёфта май нӯшида буд, бар ароба нишаста ҳарза мегуфт: ман як инсони озодам. фарёд мезад ба аспҳо: эҳей тамишкирангҳо, агар донистан хоҳед, ман аз насли шаҳрвандони фахриям. ваҳшати Дмитрий Петрович, ки аз хаёли ман намерафт, ба ман низ сироят кард. дар бораи он моҷарои рухдода меандешидаму ҳеҷ чизро дарк намекардам. ман ба зоғҳои сиёҳ менигаристам. бароям ҳайратбору ҳавлнок буд, ки онҳо дар парвоз буданд. чиро чунин коре кардам? мепурсидам аз худ ҳайрону наумед. чиро кор чунин ранг гирифт, на ба тарзи дигар? ба кӣ ва барои чӣ лозим буд, ки ин зан маро ин гуна ҷиддӣ дӯст дорад, ки ин мард барои кӯлоҳи худ дар ҳуҷра пайдо шавад? ин ҷо кӯлоҳ чӣ муносабат дорад? ва ҳамон рӯз
ман ба Петербург рафтам. дигар бо Дмитрий Петровичу ҳамсари вай ҳеҷ гоҳ во нахӯрдам. мегӯянд ки ҳар ду ҳамоно бо ҳам зиндагӣ доранд. сомиёни азиз, шумо қисмати анҷоми ҳикояи Антон Павлович Чеховро бо номи «Ҳарос» шунидед. тарҷумаи Обиди Шакурзода аст. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.